Шашмақом навои аҳли дил аст. Бахшида ба рӯзи Шашмақом дар шаҳри Хуҷанд фестивал-озмуни байналмилалӣ таҳти унвони «Ушшоқи раҳмонӣ» бо иштироки намояндагони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва меҳмонон аз кишварҳои хориҷи дуру наздик баргузор мегардад. Дар доираи ин чорабинии байналмилалӣ санаи 10 май оғоз аз соати 9 дар театри Хоҷа Камоли Хуҷандӣ маросими ифтитоҳ, конференсияи илмию адабӣ ва барномаи консертӣ, санаи 11 май дар театри Хоҷа Камоли Хуҷандӣ баргузории озмуни байналмилалии шашмақомсароён ва санаи 12 май соати 19 дар саҳни муассисаи давлатии қалъаи Хуҷанд гала-консерт ва маросими ҷамъбасти фестивал-озмун баргузор мегардад. Марҳабо ба иди Шашмақом, ганҷинаи бебаҳои тамаддуни башарӣ.